дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. кӯмакпулии суғуртавӣ барои оилаҳои камбизоат дар тоҷикистон зиёд мешавад. дар тоҷикистон барои кӯдакон дар нақлиёти ҷамъиятӣ имтиёзи нав ҷорӣ гардид. ваъдаи озодӣ аз аскарӣ бар ивази 50 000 сомоние. донишҷӯи тоҷик дар озмуни минтақавии осиёи марказӣ соҳиби ҷойи аввал шуд. аз 100 то 3000 сомоние фурӯши чипта барои бозии Истиқлол ва Ан-Наср оғоз шуд. аз 1 январи соли 2024 ҳаҷми кӯмакпулиҳои суғуртавии иҷтимоӣ ба оилаҳои камбизоат ва шаҳрвандон барои як сол 11% афзоиш ёфта ба 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё 680 сомоние баробар мешавад. ёдрас мешавем ки ҳоло он 612 сомониеро ташкил медиҳад. ҳаҷми пардохтҳои иловагӣ барои ҳар як кӯдаки то 16 солаи оилаи камбизоат ҳам зиёд гардида ба 68 сомоние баробар мешавад. қаблан ин кӯмак пешбинӣ нашуда буд. бояд гуфт ки кӯмакпулиҳои мазкур асосан барои ҷуброни хароҷоти истифодаи нерӯи барқ ва гази табиӣ, дастрасии фарзандони онҳо ба таҳсил ва ҳалли дигар мушкилоти иҷтимоии оилаҳо пешбинӣ шуда буҷети ҷумҳуриявӣ пардохт мешавад. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. дар тоҷикистон ба қоидаҳои ҳамлу нақди мусофирон дар нақлиёти ҷамъиятӣ тағйирот ворид ва ба кӯдакон имтиёзҳои нав пешниҳод карда шуд. дар ин бора Комрон Исмоилиён, вакили парлумони кишвар ба Азия Плюс хабар додааст. тибқи қоидаҳои нав акнун кӯдакони то 7 сола метавонанд аз нақлиёти ҷамъиятии шаҳрӣ ва берун аз шаҳрӣ ройгон ва бидуни хариди чипта истифода баранд. бояд гуфт ки пештар чунин имтиёз дар тоҷикистон танҳо барои кӯдакони то 5 сола пешбинӣ шуда буд. қоидаҳои нав баъди ворид кардани тағйироти илова ба кодекси нақлиёти кишвар ҷорӣ гардид ва аз 17 ноябр эътибор пайдо кард, мегӯяд Комрон Исмоилиён. ба қавли вакил, тағйироти мазкур ба хотири фароҳам овардани шароити мусоид барои мусофирон дар нақлиёти ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз нофаҳмиҳо бар сари напардохтани роҳгиро барои кӯдакон ворид шуд. аз корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтанд ки барои кӯдакони аз 5 то 10 сола ҳангоми сафар бо қатора 45% тахфиф пешбинӣ шудааст. ба гуфтаи манбаъ, мусофир ҳангоми истифода аз хадамоти корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани тоҷикистон ҳақ дорад як кӯдаки то 5 соларо ройгон бо худ гирад. ба ин тартиб волидайн, яъне зану шавҳар ҳангоми ҳаракати якҷоя тавассути қатора метавонанд бо худ ду фарзанди то 5 солаашонро ҳамроҳ гиранд ва барои ин маблағ пардохт накунанд. агар ҳамроҳи онҳо фарзанди сеюм ва ӯ ҳам то 5 сола бошад, вазифа доранд роҳгирои ӯро пардохт намоянд. ҳамчунин дар тоҷикистон ҳангоми сафар тавассути ҳавопаймо барои кӯдакони аз 2 то 12 сола 50% тахфиф пешбинӣ гардидааст. барои кӯдакони то 2 сола бошад, парвоз тавассути ҳавопаймо ройгон мебошад. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. вазорати корҳои дохила як сокини ноҳии Бобуҷон Ғафурови вилояти Суғдро барои қаллобӣ ва сӯистифода аз бовар дастгир кардааст. тибқи иттилои раёсати ин ниҳод, дар вилояти Суғд сокини 33 солаи ҳамин ноҳия НШ бо истифода аз мавсими даъвати навазгарон ба артиш сокини 45 солаи ҳамин минтақаро фиреб додааст. гуфта мешавад ки ӯ худро корманди сохтори ҳарбӣ муаррифӣ карда бо баҳонаи писарашро аз хизмати ҳарбӣ озод намудан 50 000 сомоние гирифта ба эҳтиёҷоти шахсияш истифода кардааст. бинобар иҷро накардани ваъдаш дар пайи муроҷиати шаҳрванд мавсуф дастгир мешавад. ба иттилои манбаъ, алайҳи муттаҳам қабла низ 2 маротиба бо ҷурми қаллобӣ парванда боз шуда буд. ин ниҳод мегӯяд вобаста ба ҳолати зикршуда нисбати дастгиршуда бо моддаи 247 қисми 2 банди В кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар боздоштгоҳ қарор дорад. ёдовар мешавем ки ин банди қонунии ҷиноии кишвар ба муттаҳамон ҷарима ва ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 3 то 5 солро пешбинӣ мекунад. донишҷӯи кафедраи забонҳои форсӣ ва чинии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров Суруш Раҷабов дар озмуни минтақавии Осиёи марказӣ ки ба мавзӯи дониши фарҳанг ва таърихи Фаронса бахшида шуда буд, сазовори ҷойи аввал гардида барои иштирок дар озмуни байналмилалӣ роҳхат гирифт. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. бинобар иттилои манбаъ, озмун ба тариқи онлайн гузаронида шуда, дар он шунавандагони 7 маркази Альянс Франсес аз Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон иштирок намуданд. ин озмун аз тарафи фонди Альянс Франсес дар Париж ташкил шуда 3 ғолиби сатҳи байналмилалӣ барои такмили дониш тобистони оянда ба Фаронса сафар менамоянд.
фурӯши чипта барои бозии дастаҳои футболи Истиқлоли Тоҷикистон ва Ан-Насри Арабистони Саудӣ оғоз шуд. Нархи он аз 100 сомонӣ то 3000 сомонӣ мебошад. Дар ин бора Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад. Ба гуфтаи манбаъ, фурӯши чиптаҳо дар назди даромадгоҳи варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе шурӯъ аз санаи 27 ноябри соли равон ба роҳ монда шуд, менависад Федератсияи футболи Тоҷикистон. Коршиносон мегӯянд ба эҳтимоли зиёд нархи гаронии чипта барои бозии дастаҳои Истиқлол ва Ан-Наср ба ташрифи ситораи футболии ҷаҳон Криштиану Роналду бастагӣ дорад. Ӯ сардори дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ мебошад. ёдовар мешавем, ки вохӯрии даври шашуми марҳилаи гурӯҳи Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё 2023-2024 миёни дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Ан-Насри Арабистони Саудӣ санаи 5 декабр дар Душанбе баргузор мегардад. оғози бозӣ соати 21:00 дақиқа аст. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.